3 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри норак бинои беморхонаи марказиро пас аз таъмиру навсозӣ мавриди истифода қарор дода бо шароити хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. бинои асосии беморхонаи марказии шаҳри норак аз 3 ошёна ва таххона иборат буда дорои зиёда аз 190 ҳуҷра аз ҷумла 132 ҳуҷра барои бистарии беморон бо 136 кат, шуъбаҳои кӯдакона, эҳиёт, ташхис, дилшиносӣ, таваллуд, амрози дарона, занона, ҷарроҳӣ ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. масоати умумии беморхонаи мазкур наздики 6 гектарро ташкил медиҳад. корҳои навсозию бунёдӣ дар беморхонаи марказии шаҳри норак бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи лоиҳаи беҳтар намудани хизматрасонӣ ба модару кӯдак ки ба таври пилотӣ дар 4 шаҳру ноҳияи вилояти хатлон роҳандозӣ гардидааст иҷро шуд. дар ин раванд дегхонаи нав, ҳуҷраи либоссӯӣ ва безараргардонӣ низ бунёд гардид. ҳамзамон дар доираи ин лоиҳа ба муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри норак дастгоҳу таҷҳизоти муосир дастрас карда шуда кормандони онҳо ба курсҳои бозомӯзӣ ҷалб гардиданд. дар рафти корҳои сохтмонӣ дар иншооти соҳаи тандурустӣ тамоми шуъбаҳои беморхона бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ таъмин карда шуд. лоиҳаи мазкур соли 2020 оғоз гардида, соли 2022 корҳои сохтмонӣ сар шуд. дармонгоҳи бисёрсоҳавӣ дар ноҳияи Данғара бо муосиртарин таҷҳизотҳои тиббӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ва инак беморхонаи марказии шаҳри норак мавриди истифода қарор гирифт ки ин ҳам бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизотҳои тиббӣ ҷиҳозонида шуда ба мардуми ин шаҳр ва мардуми кишвар хизмат хоҳад кард. инчунин дар рӯзҳои таҷлили ҷашни 33-солагии истиқлолияти давлатии тоҷикистон беморхонаи марказии ноҳияи ховалинга аз навсозӣ гардида рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор мегирад. ин ҳама аз таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад ки дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ба сокинони кишвар оварда мерасонад. иттилоъ дода шуд ки бинои асосии беморхонаи марказии шаҳри норак солҳои 60-уми асри гузашта бунёдёфта бо гузашти солҳо таъмирталаб шуда буд. дар давоми 33 соли истиқлолияти давлатӣ соҳаи тандурустӣ дар мамлакат бомаром рушд карда то ба имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил гардидааст. дар қатори бунёду аз навсозии муассисаҳои тиббӣ дар дигар шаҳру навоии мамлакат таҳти сиёсати бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъмиру аз навсозии беморхонаи марказӣ дар шаҳри норак низ ба итмом расид ки дар он тамоми шароити корӣ ва хизматрасонӣ муайё карда шуда тамоми дастгоҳ ва лавозимотҳои тиббӣ дастрас гардонида шуд ки чунин шароити хуби корӣ ба хизматрасонӣ ба сифати тавобат ва дар заминаи он таъмини сеҳатии омма заминаи мусоид фароҳам меоварад. мо табибон аз дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва хосатан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба соҳаи тандурустӣ сипосгузорӣ баён дошта дар ҳама ҳолат кӯшиш ба харҷ медиҳем ки бо роҳандозӣ намудани фаъолияти хубу самаранок ва дар заминаи он таъмини сеҳатии омма нақши созгор гузорем. таъмиру навсозӣ дар иншооти соҳаи иҷтимоӣ дар шаҳри норак бо ҷалби мутахассисону муҳандисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтмонсе соли 2022 оғоз гардид. коргарон дар вақти сохтмон аз масолиҳи аълосифати ватанӣ истифода бурда корҳоро дар муҳлати муайян гардида бо риояи санъати хоси меъмории миллию муосир ба анҷом расонданд. иншоот тӯҳфаи арзишманди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои сокинони шаҳри норак дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни 33-солагии истиқлоли давлатӣ маҳсуб мешавад. дар баробари иҷрои корҳои таъмиру навсозӣ ба муассисаи тандурустӣ дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз ҷумла ҷарроҳӣ, оксигенераторҳо, рентгени рақамӣ, дастгоҳи ташхисии ултрасадо, сабти барқии дил ва таҷҳизоти нодири ташхису муолиҷаи гурда аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон бо маблағи беш аз $730,000 амрикоӣ ворид карда шудааст. шароити муосир дар беморхона ки аз баракати сулҳу субот ва истиқлоли давлатӣ фароҳам омад акнун имкон медиҳад ки табибони шаҳри норак ташхису муолиҷаи бемориҳои гуногунро дақиқ ба роҳ монанд ва барои сокинон дар сатҳи баланд хизмат намоянд.
саломатии миллат боигарии давлат аст. ин нуқтаи муҳиму тақдирсоз аз таъкидҳои ҳамешагии сарвари давлат дар самти ҳифзи солимии аҳолӣ мебошад. имрӯз мо табибон сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро дастгирӣ намуда пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бовар мекунонем, ки минбаъд низ ба нафъи ҷомеа ва солимии он талоши бештар варзида кӯшишу ғайрати худро дучанд баҳри амалӣ намудани иқдомҳои ободкорию созандагии ватани маҳбубамон равона месозем. То имрӯз мо табибони беморхонаи марказии шаҳри Норак аз ҷиҳати нарасидани таҷҳизоти муосири ҳозиразамон барои боз ҳам пурра муоина кардани беморон танқисӣ мекашидем. аз баракати истиқлолият чунин таҷҳизотҳо дастрас шуданд, ки мо метавонем ба пуррагӣ муоина ва ташхиси пурра гузаронем. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сифати ёрии аввалияи тиббӣ ба аҳолӣ ба кормандони беморхонаи марказии шаҳри Норак ду воситаи нақлиёти ёрии таъҷили тиббӣ тӯҳфа намуданд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои муассисаи тандурустӣ пас аз таъмиру навсозӣ мушкили чандинсолаи аҳолӣ беш аз 67,000 нафараи шаҳри Норак дар самти дастрасӣ ба хизматрасонии муосири тиббӣ бартараф гардид. барои табобати саривақтии бемориҳои гуногун ба ҳайати беш аз 360 нафараи кормандону табибони ин муассисаи тандурустӣ шароити хубу ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ фароҳам оварда шуд. мо аҳли тайбони шаҳри Норак ба роҳбарияти олии кишвар изҳори сипос намуда ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бовар мекунонем, ки ба савганди ёднамудаи худ содиқ монда баҳри солимии ҷомеа ва ободию пешрафти ватани маҳбубамон минбаъд низ саҳми назараси худро мегузорем. беморхона пурра бо таҷҳизотҳои ҳозиразамон таъмин гардида ва ба аҳолӣ хизмат мерасонем. мо табибон ҳаминро гуфтаниам, ки пеш вақт ин дастгоҳҳои муосир дар беморхона вуҷуд надоштанд ва мардум ба дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар алахусус ба пойтахт барои муоина ва ташхис сафарбар мешуданд. айни замон пурра ҳамин дастгоҳҳо дар беморхона таъмин аст. мо бо боварӣ комил гуфта метавонем, ки ба аҳолӣ хизмат расонида метавонем тавассути ин дастгоҳҳо. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои суҳбат бо табибон ва кормандони беморхонаи марказии шаҳри Норак барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасониҳои тиббӣ ба сокинон ва муомилаи хуш бо беморон ба онҳо маслиҳатҳои судманд доданд. мавриди зикр аст, ки ҳоло дар шаҳри Норак 25 муассисаи тандурустӣ фаъолият дошта дар онҳо беш аз 104 табиби бо таҷриба ба сокинон хизмати тиббӣ мерасонанд.